норинҷак дақиқан дар ана ҳамин макон таркидааст. тавре мо мушоҳида кардем дар ин ҷо осори хун, дастпӯшакҳои тиббӣ ва ҳамчунин осори норинҷаке ки таркидааст дар девор ва заминҳо мушоҳида мешавад. вале мо талош кардем бо шоҳидоне ки дар ин ҷо буданд суҳбат кунем, аммо ҳамсояҳо ва нафарое ки дар ин ҷо зиндагӣ мекунанд нахостанд ки бо ҷузъиёт суҳбат кунанд ва танҳо гуфтанд ки ин ҳодиса фақат дирӯз тахминан соатҳои 3 шудааст. мақомоти вазорати корҳои дохилӣ гуфтанд Иван Мизинцофи 33 сола дар манзилаш ба таври ғайриқонунӣ як адад норинҷакро нигоҳ медошт ва онро дар ҳолати мастӣ ва муносибати хунукназарона ба он таркондааст. ҳамсояҳои ӯ дар маҳаллаи наздик ба боғи айнӣ дар суҳбати бидуни сабт ба радиои Озодӣ гуфтанд падару писар зиндагии хубе надоштанд ва дар пайи нӯшидани машруботи спиртӣ пайваста бо ҳам ҷангу ҷанҷол мекарданд. ҳамсояҳо аз суҳбат бо радиои Озодӣ дар ин маврид худдорӣ карданд. мешинохте зиндагӣ мекард дар ин бача? то ҳол мақомот нагуфтанд ки ин сокини Душанбе норинҷакро кай ва аз куҷо дарёфт карда ва бо худ нигоҳ медоштааст. вале ҳоло дар пайи ин таркиш ва марги Иван падараш аз сӯи пулис барои бозпурсӣ даъват шуда ба дари манзили онҳо муҳр зада шудааст. ҳарчанд мақомот дар бораи ҷароҳат бардоштани нафарони дигар расман чизе нагуфтанд, аммо шоҳидон ба радиои Озодӣ гуфтанд дар баробари Иван инчунин ду нафари дигар ки аз ин макон гузар мекарданд аз пораҳои таркидаи норинҷак ҷароҳатҳои сабук бардоштанд. вазорати корҳои дохилӣ гуфт дар ҳоли ҳозир гурӯҳи фаврӣ тафтишотии мақомҳои ҳифзи ҳуқуқи шаҳри Душанбе ин ҳодисаро тафтиш мекунанд. дар гузашта низ ҳодисаҳои таркиши силоҳ аз ҷумла норинҷак дар Душанбе мушоҳида шудааст. чанд соли пеш дар маҳаллаи автовокзали пойтахт як мард бо истифода аз норинҷак худро тарконда буд. мақомот мегӯянд маъмулан ин таркишҳо аз силоҳҳое анҷом мешавад ки аз солҳои ҷанги шаҳрвандӣ дар дасти сокинон боқӣ мондааст.